Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародарони қандум, ҷавонои муҳтарам, навасако, ҳавасакои қанди бобош зиндаву сарбуланд бошед. Риштаи сухана тамоман дароз карда нестам. Вақте ки мо ҷавон будем, оиди ҳаҷ гап мезадан. Солои 90 чандум буд, 97 буд, 98. Падари ман 98 рафтагиа. 98 ҳаҷ рафтагиа падарам. Ҳаҷ рафтагиа. Ай соли ҳамун 93 усуд одамо ҳаҷа афсона мефаҳмиданд. ҳоҷӣ набуд. ҳоҷиам хел каме буданд ки ҳоҷӣ набуд. орзу мекарданд ки як ҳоҷӣ фалон ҷода мерафтан зиёрат мекарданд. ҳозир худованд ҳамин хел осон карда ки ҳаҷ рафтан осон карда ки худованд ҳама тақдири ҳамин бародаро осон карда ки ман ҳозир ҳамин ширкати замзам умра $1900 тамом $1900 месупорӣ мерави дига ҳама документ, ҳама визаву ҳама хурду хӯрок, ҳама сопровождени хати роҳитон мекунад. Замзам умра $1900, $1600 бехӯрокай. як хел одаморо мегӯянд ки мо худмон хӯрока мегирем, хӯрока мехӯрем, ҳар хел хӯрока вай намекунем, намефаҳмам. $1900 шведский стол. Чӣ намуд хӯрокае аст вуҷуда вай мекунӣ, хай одамо мардум медонанд. Ахири моҳ парвоз ай, ахири моҳ парвоз 10 нафар дар кор ай. ҳозир метавонед ки ба ин рақамо буроем, занг бизанед, ҳуҷҷатҳоро тайёр кунед. Ахири моҳ метавонед ки шумо ба хонаи худо сафар кунед. барои ҳамин бародарони қандам дуои падару модарро гирифтан дар кор чӣ қадар осон шуда ҳаҷ рафтан. мисол ҳар кас вай мекунад, хоҳиш дорад ки мисол бирав ҳаҷ кунад. тамоми условиҳош, тамоми шароитҳош муҳайё астад. бародарони қандам ин фурсатро ғанимат бидонед, падару модарро ғанимат бидонед, ҳаҷро роҳӣ кунед. ширкати замзам умра беҳтарин ширкат ай. метавонед ки дар ҳамин ширкат муроҷиат кунед. то охири моҳ 10 нафари дига лозим ай. зиндаву сарбаланд бошед. метавонед дар ин номеро бироед, охири моҳ сафари хонаи худо кунед. зиндаву сарбаланд бошед бародарони қандам.